дар доираи тадбирҳо бахшида ба рӯзи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон 16 ноябр телевизиони мусиқии Тоҷикистон «Шаҳнавоз» ҳамчун муассисаи давлатӣ ба пахши барномаҳо дар формати дақиқияташ баланд оғоз намуд. муассиса ҳамчунин ба бинои дигар гузашт ки он пурра таъмиру навсозӣ ва ба стандарти соҳа мутобиқ гардонида шудааст. тафсилот дар таҳияи ҳамкасбони мо. дар расми гузариш ба формати Full HD ва ба истифода супоридани бинои нави муассисаи давлатии телевизиони мусиқии Тоҷикистон «Шаҳнавоз», муовини сарвазири мамлакат Матлубахон Сатториён ва роҳбарияти кумитаи телевизион ва радиои назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон иштирок намуданд. дар ин рӯзи таърихӣ барномаҳои телевизиони мусиқии Тоҷикистон «Шаҳнавоз» бо пахши тугмаи рамзӣ ва садо додани суруди миллӣ ба формати дақиқияташ баланд, яъне Full HD гузаронида шуд. аз ин баъд телевизиони мусиқии Тоҷикистон «Шаҳнавоз» дар ҳуҷраҳои ошёнаи 14-уми бинои маҷмӯаи давлатии табу нашри Шарқи Озод воқеъ дар кӯчаи Саъди Шерозӣ 16 фаъолияти худро идома медиҳад. ёдовар мешавем ки қаблан телевизиони мусиқии Тоҷикистон «Шаҳнавоз» дар сохтори телевизиони Тоҷикистон фаъолият мекард ва аз 30 июни соли 2021 бо қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамчун муассисаи давлатии телевизиони мусиқии Тоҷикистон «Шаҳнавоз» таъсис дода шуд. дар ин замина дар фазои иттилоотии Тоҷикистон боз як шабакаи телевизионии давлатӣ алоҳида ба фаъолият оғоз намуд. муассисаи давлатии телевизиони мусиқии Тоҷикистон дар ҳайати эҷодӣ ва техникӣ аз 2 раёсат, 3 шуъба ва 5 бахш иборат буда дорои 65 воҳиди корӣ мебошад. акнун имкон фароҳам омад ки барномаҳои муаллифӣ, филмҳои мустанад доир ба фаъолияти аҳли санъату ҳунар ва хабару гузоришҳо вобаста ба рушду пешрафти соҳаи фарҳанги мамлакат дар шароити беҳтар ва бо сифати хуб таҳия гардида бо формати дақиқияташ баланд манзури тамошобинон карда шавад. бахшида ба рӯзи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон телевизиони мусиқии Тоҷикистон «Шаҳнавоз» дар бинои нав бо техника ва таҷҳизоти сифати дақиқаташ баланд фаъолияти худро оғоз бахшид ва ин тадбири муҳим бори дигар аз он шаҳодат медиҳад ки давлату ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон нисбат ба васоити ахбори оммад таваҷҷӯҳи зиёд зоҳир менамоянд ва махсусан асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон нисбат ба рушди соҳаи фарҳангу санъат дар кишвари азизамон дар зарфи 30 соли соҳибистиқлолӣ тадбирҳои муҳимеро роҳандозӣ намуд. ошёнаи барои телевизион пешбинишуда дар бинои баландошёнаи маҷмӯаи давлатии табу нашр Шарқи Озод дорои 18 ҳуҷра, аз ҷумла ҳуҷраҳо барои ҳайати эҷодӣ, кормандони техникӣ, танзими барномаҳо ва ғайра мебошад. ҳар як ҳуҷра ба таври замонавӣ ва мутобиқ ба стандарти соҳа таъмири пурра шуда бо таҷҳизоти замонавӣ муҷаҳҳаз гардидааст. дастгоҳҳои наворбардорӣ ва компютерҳо барои танзими барномаҳо ба формати Full HD ки эфири телевизион чунин аст мутобиқат мекунанд. барои ҳайати эҷодӣ низ компютерҳои замонавӣ мавҷуд мебошад. дар телевизиони мусиқии Тоҷикистон «Шаҳнавоз» баробари таҳия ва пахши барномаҳои консертӣ инчунин дигар барномаҳои марбут ба мусиқӣ ҳамарӯза давоми 24 соат омода ва пешкаши бинандагон карда мешавад. бахшида ба рӯзи президент ва дар заминаи гузариши телевизиони мусиқии Тоҷикистон «Шаҳнавоз» ба формати Full HD дар толори маҷмӯаи давлатии Шарқи Озод ҷаласаи тантанавӣ баргузор гардид ки дар он вобаста ба нақши президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар рушду пешрафти мамлакат, аз ҷумла тараққиёти соҳаи телевизион ва радиои ҷумҳурӣ ибрози назар карда шуд. мардуми шарифи Тоҷикистон рӯзи президентро ҳамчун иди бузурги миллӣ ва рамзи эҳтирому эътиқод эътироф намуда маҳбубияту шукргузории хешро дар ин рӯз ба президенти кишвар ҳамчун кафили ояндаи дурахшони Тоҷикистон самимона изҳор менамоянд. аз тантанаҳои идона ба муносибати рӯзи президент дар ташкилоту муассисаҳои пойтахт ҳамкорони мо гузориш медиҳанд. дар суди олӣ бахшида ба рӯзи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон маҷлиси тантанавӣ баргузор гардид. ҷавоматро раиси суди олӣ Шермуҳаммад Шоҳиён ифтитоҳ намуда доир ба нақши институти президентӣ дар таҳкими давлатдории миллӣ, хизматҳои таърихии пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар таҳкими истиқлолияти давлатӣ, муттаҳидию сарҷамъии миллати тоҷик ва таъмини ҳуқуқу озодиҳои инсону шаҳрванд қайд намуданд. аз ҷумла зикр карда шуд ки мардуми кишвар заҳматҳои таърихии президенти мамлакатро ки бо оқилию дурандешӣ, қаҳрамонию шуҷоатмандӣ
ва хиратмандию суботкорӣ барояшон зиндагии осоиштаро фароҳам сохтанд қадр намуда аз ин шахсияти барҷастаи таърихӣ ҳаматарафа пуштибонӣ менамоянд. Дар идомаи чорабинӣ ҳамчунин судяҳои суди олӣ бо маърузаҳои пурмуҳтаво баромад намуда доир ба мавзӯъҳои нақши институти президентӣ дар рушду таҳкими давлатдории миллӣ, нақши президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар таъмину рушду соҳаҳои иҷтимоию иқтисодӣ ва тақвияти корҳои ободонию бунёдкорӣ дар кишвар ва нақши президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар рушду таҳкими ҳокимияти судӣ суханронӣ намуданд. Қайд гардид ки тибқи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи рӯзҳои ид рӯзи 16 ноябр ҳамасола рӯзи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон таҷлил карда мешавад. мақсад аз рӯзи ид муайян кардани санаи мазкур он ифода меёбад ки ибтидо аз ҳамин рӯзи тақдирсозу муайянкунандаи рушди минбаъдаи бомароми Тоҷикистон марҳилаи нави муҳими давлатӣ, яъне тибқи конститутсияи давлати соҳибихтиёр дар ҷумҳурии Тоҷикистон идоракунии президентӣ оғоз ёфтааст. бо манзури эҳтирому эътирофи фазилати сиёсатмадорию давлатдории навини кишвар, таъмини сулҳу ваҳдату ягонагии мардуми сарзамин ва болоравии обрӯву нуфузи мақоми Тоҷикистони соҳибистиқлоли мо дар арсаи байналмилалӣ ки ин паёмадҳо дар маҷмӯъ ба хизматҳои наҷибу фаъолияти босамари президенти ҷумҳурии Тоҷикистон вобастагӣ дорад, дар қонунгузории кишварамон ин санаи муҳим рӯзи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пазируфта шудааст, таъкид гардид дар чорабинӣ. чорабиниро бахшида ба рӯзи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон директори агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи ҷумҳурии Тоҷикистон генерал-лейтенанти адлия Сулаймон Султонзода ҳусни оғоз бахшида қайд намуданд ки аз ҷониби мардуми сарбаланду хештаншиноси тоҷик дар шакли ҷумҳурии президентӣ қабул карда шудани низоми идоракунии давлатдории Тоҷикистон маҳсули сабақҳои таърихӣ ва натиҷагириҳо аз самараи фаъолияти давлатдории гузашта ва имрӯзаи мо ба ҳисоб меравад. таъкид гардид ки хушбахтона гузаштан ба низоми идоракунии президентӣ на танҳо боиси наҷоти давлату миллат, балки омили рушди устувории тамоми соҳаҳои идораи давлатӣ аз ҷумла иқтисодиёт, сиёсат, фарҳанг, маориф ва дигар соҳаҳо гардид. мафҳуми истилоҳи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон бо шахсият ва хизматҳои бузургу шоистаи пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон пайвастагии ногусастанӣ дорад. зеро таърих гувоҳ аст ки дар раванди фаъолият дар мансаби президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мақоми президентиро ба як ниҳоди наҷотдиҳандаи давлат ва сарҷамии миллат табдил дод. дар идома иштирокчиён доир ба хизматҳои шоистаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҷодаи эҳёи давлати тоҷикон, барқарории сулҳ, сарҷам кардани миллати тоҷик, ваҳдати миллӣ ва дигар хизматҳои шоёни ин абармарди таърихӣ, таърихи назму наср ибрози андеша намуданд. инчунин дар чорабини кормандони агентӣ оид ба аҳамияти муҳими таърихӣ доштани ин сана дар ҳаёти мардуми шарифи Тоҷикистон бо маърузаҳои пурмуҳтаво баромад карданд. имрӯз дар маҷлисгоҳи прокуратураи генералии ҷумҳурии Тоҷикистон бахшида ба рӯзи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ва 29-мин солгарди баргузории иҷросияи тақдирсози шӯрои олии ҷумҳурии Тоҷикистон чорабинии дона баргузор гардид. прокурори генералии ҷумҳурии Тоҷикистон генерал-полковник Адлия Раҳмон Юсуф Аҳмадзод нахуст кормандонро бо таҷлили ин ду санаи муҳим шодбош гуфтанд. прокурори генералӣ дар идома таъкид карданд ки 16 ноябри соли 1994 дар иҷросияи шӯрои олии ҷумҳурии Тоҷикистон маросими савгандёткунӣ ва ба вазифа шурӯъ кардани президенти ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гардида буд. мақсад аз рӯзи ид муайян кардани рӯзи 16 ноябр дар он ифода меёбад ки ибтидо аз ҳамин рӯзи тақдирсозу муайянкунандаи рушди минбаъдаи бомароми Тоҷикистон марҳилаи нави муҳими давлатӣ, яъне тибқи конститутсияи давлати соҳибихтиёр дар ҷумҳурии Тоҷикистон идоракунии президентӣ оғоз ёфта, президенти тоза интихоб гарда ба иҷрои вазифа шурӯъ намудааст. бо манзури эҳтирому эътирофи фазилати сиёсатмадориву давлатдории навини кишвар, таъмини сулҳу ваҳдати ягонаи мардуми сарзамин ва болоравии обрӯву нуфузи мақоми Тоҷикистони соҳибистиқлол дар арсаи байналмилалӣ ки ин паёмадҳо дар маҷмӯъ ба салоҳиятнокиву фаъолияти босамари президенти ҷумҳурии Тоҷикистон вобастагӣ дорад, дар қонунгузории кишварамон рӯзи 16 ноябр рӯзи президент пазируфта шудааст. дар таърихи давлатдории кишварҳои пешрафтаи ҷаҳон шахсиятҳои таърихию барҷаставу номбардоре вомехӯранд ки онҳо дар марҳилаву вазъиятҳои барои кишварашон мураккабу ҳассос ба арсаи сиёсат омада суботу осоиштагӣ ва роҳи рушди минбаъдаи мамлакати худро муайян намуда дар болоравии обрӯву мақоми давлаташон нақши абадӣ гузоштаанд. асосгузори сулҳу ваҳдати миллии пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон марди олиму оқилу фозилу хиратмандест ки давлатро аз фаноёбӣ наҷот дода мардумро атрофаш муттаҳид ва ба қалби мардумаш шӯлаи умедро бедор ва бо қадамҳои қатъӣ ба сулҳу осоиш, рушду суботи минбаъда ҳидоят намуд. дар поёни чорабинӣ бори дигар таъкид карда шуд ки барои мардуми тоҷик таҷлили ин санаи муборак аз ҳуввияти миллию ватанхоҳӣ дарак медиҳад.
در جوامد تنتنوی که به مناسبت تجلیل از روز پرزیدنت جمهوری تاجیکستان در وزارت مدافعت دایر گردید، راهبریت این نهاد قدرتی نمایندگان مرکز تحقیقات استراتژی نزد پرزیدنت جمهوری تاجیکستان و دانشگاه ملی تاجیکستان در نزد خدمتچیان حربی سطح و زینه‌های گوناگون سخنرانی نموده، دایر به اهمیت این صحنه بسیار مهم تاریخی که آن باعث عملی گردیدن آرزو و آمال نیک مردم، کفیل صلح و آرامی، مهر و محبت، عدالت و شفقت، خیرات و پیشرفت و وحدت و همدلی جامعه گردیده است، اظهار اندیشه نمودند. در جامعه ذکر کرده شد که پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان از روزهای نخستین فعالیت خود به حیث سرور دولت در برابر انجام خدمت‌های بی‌نظیر چون سرفرمانده عالی قوه‌های مسلح در دوام این سالها برای رشد و تکامل یافتن ارتش ملی توجه خاصه ظاهر نموده، آن را به یک نیروی پراقتدار تأمین کننده امنیت دولت و ملت تبدیل دادند. با یادآوری از تاریخ و تمدن دولتداری بعضی از کشورهای قدرتمند منطقه و جهان قید کرده شد که هر یک ملت و خلقیت برای نائل گردیدن به استقلالیت کامل، دولت و جامعه، پیشرفت و ترقیات و اتحاد و سرجمی ملت و خلقیت از نیرو و توانایی شخصیت‌های تاریخی و برجسته که در مرحله‌های بسیار مرکب و حساس برای کشورشان آنها به عرصه سیاست آمده، ثبات و آسایشتگی و راه رشد میانبرده مملکت خود را معین نمودند استفاده می نمایند و چون این شخصیت ها در بالاروی آبرو و مقام دولتداریشان نقش کلیدی می بازند. در این ردیف در سیمای پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان ذکر گردید که در برابر به دست آوردن استقلال دولتی مردم خوشحاله تاجیکستان عزیز را راهبری رعیت پرور و وطن دوست نصیب گردانید که با تکیه به خیرد خلق صلح پرور و صاحب تمدنش و کردار و عملهای نیکش به مناقشه های داخلی خاتمه بخشد، مردم پریشان گشته را متحد نماید، صلح و وحدت را پایدار نگاه دارد، تمام رکنهای دولتداری را برقرار ساخته، بهداشت وضع سیاسی، اجتماعی اقتصادی در کشور، خودشناسی و خودآگاهی، حس وطن دوستی و وطن پروری تمام طبقه های جامعه را باز هم تحکیم و تقویت بخشد. در آخر جمع آمد تنتنوی با اظهار سپاس و منتداری و اعتماد و باوری تاکید کرده شد که ما خدمتچیان حربی قوه‌های مسلح با پیشوای ملت خود محترم امامعلی رحمان افتخار می نماییم و همیشه به سوگند یاد کرده خویش صادق مانده وظیفه مقدس خود را منبت نیست با حس افتخار و مسئولیت بلند از وطن و وطنداری در نزد خلق و ملت و سرور غمخوار خود ادا می نماییم. در پالاتای حساب جمهوری تاجیکستان کتابخانه موجود است که در آن اثرهای بی‌زوال تاریخی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان جمع‌آوری گردیدند که کارمندان بعد مطالعه آن از تاریخ و تمدن ملت تاجیک واقف می‌گردند. چورابینی تنتنوی بخشیده به روز پرزیدنت جمهوری تاجیکستان با صدا دادن سرود ملی جمهوری تاجیکستان آغاز یافت. رهبریت کل کارمندان را به اجلاسیه 16 شورای عالی جمهوری تاجیکستان و روز پرزیدنت جمهوری تاجیکستان تهنیت گفته اظهار داشتند که در یک سنه تاریخی دو واقعه مهمی آغاز دولتداری نوین تاجیکستان ثبت شده است. بعد وارد نمودن تغییرات به قانون جمهوری تاجیکستان درباره روزهای عید از 15 اپریل سال 2016 و با نظر داشت سهم بی‌نظیر پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان در بنیاد دولت صاحب اختیار، حقوق بنیاد و دموکراسی همساله 16 نوامبر همچون روز پرزیدنت جمهوری تاجیکستان با شکوه و شهامت تجلیل کرده می شود. در ماده 70 کنستیتوسیا گفته شده است که پرزیدنت در دایره صلاحیت خود فرمان می برآورد و امر می دهد درباره وضع کشور و جلسه یکجایی مجلس ملی و مجلس نمایندگان معلومات می دهد. مسئله هایی را که ضرور و مهم می شمارد به محاکمه جلسه یکجایی مجلس ملی و مجلس نمایندگان پیشنهاد می نماید. موافق ماده 72 کنستیتوسیای جمهوری تاجیکستان پرزیدنت حقوق دخل ناپذیر دارد. در دایره سیاست
дарҳои боз ҷумҳурии тоҷикистон бо кишварҳои ҷаҳон муносибатҳои дипломатиро барқарор намуд. муваффақияти сиёсати хориҷӣ ва дипломатияи тоҷик пеш аз ҳама аз маҳорати барномарезӣ ва дурандешии сарвари он, анъанаҳои давлатдорӣ, арзишҳои фарҳангию маънавӣ ва касбияти кормандони хадамоти дипломатӣ вобаста мебошад. дар муваффақияти дипломатияи тоҷик хиради азалии президенти кишвар, самтҳои дурусти муайянкунандаи сиёсати хориҷӣ ва садоқату касбияти кормандони соҳа мусоидат намуданд. тоҷикистон сиёсати хориҷии хосеро пеша намудааст ки он расман аз 31 декабри соли 2002 номи сиёсати дарҳои бозро гирифтааст. интихоби сиёсати дарҳои боз аз як тараф роҳи ягонаи дурусти пешбурди сиёсати хориҷӣ ва аз ҷониби дигар инъикоси арзишҳои фарҳангию таърихӣ ва суннатии халқи тоҷик, яъне дӯстӣ ва ҳусни ҳамсоягӣ мебошад ки самараи бевоситаи фаъолияти пешвои миллат мебошанд. бахшида ба рӯзи президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар толори агентии назорати маводи нашовари назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон ҷаласаи тантанавӣ баргузор карда шуд. дар чорабинии роҳбарият сардорони раёсату шӯъбаҳо ва ҳайати шахсии агентӣ иштирок намуданд. нахуст директори агентӣ генерал-майори адлия ҳабибулло воҳидзода ҳайати шахсии агентиро бо ин рӯзи муборак табрик намуда ёдовар гардиданд ки 16 ноябри соли 1992 дар сессияи шӯрои олӣ муҳтарам эмомалӣ раҳмон раиси шӯрои олӣ роҳбари давлат интихоб гардид ки ибтидо аз ҳамин рӯзи тақдирсозу муайянкунанда рушди минбаъдаи бомароми тоҷикистон оғоз ёфт. ҳамчунин қайд намуданд ки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон сиёсатмадори оқилу хиратмандест ки давлатро аз фаноёбӣ наҷот дода, мардуми кишварро бо қадамҳои қатъӣ ба сулҳу осоиш, рушду суботи минбаъда ҳидоят намуда расонидаанд. аз ҷониби кормандони ҷавони агентӣ оид ба хизматҳои бузургу шоистаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон баромадҳои пурмуҳтаво омода гардида дар симои сарвари давлат намунаи олии ватандӯстӣ, ватанпарастӣ ва хизмат ба халқу ватан, вафо ба қавлу амалро ҳамчун ибрат ба насли ҷавон иброз дошта. чорабинӣ хеле хушӯхотирмон ва бо ёдоварӣ аз корнамоиҳои беназири сарвари давлат доир гардид ки дар он наворҳо аз оғози даврони бесаросомонӣ ва ҷангҳои шаҳрвандӣ ба сари қудрат омадани президенти кишвар эмомалӣ раҳмон сулҳу оромиш, рушду тараққиёти имрӯзаи тоҷикистони азиз намоиш дода шуд. ба муносибати рӯзи президент дар вазорату идораҳои давлатӣ ҳамоишҳои тантанавӣ баргузор гардиданд. дар чорабиниҳои идона таҷрибаи муҳтарам эмомалӣ раҳмон ҳамчун президенти сулҳуофар дар таҳкими ҳокимияти давлатӣ ва пойдории истиқлолу ваҳдати миллӣ, мактаби бузурги ҳаёт ва сабақи нотакрори давлату давлатдорӣ, марҳилаи ибратомӯзӣ расидан ба сулҳу ваҳдати миллӣ, қадами ҷиддии рӯ овардан ба нақшаҳои азими офарандагӣ дониста шуд. дар вазорати молияи ҷумҳурии тоҷикистон роҷеъ ба таҷлили рӯзи президенти ҷумҳурии тоҷикистон ҷамъомади тантанавӣ баргузор гардид. дар ин ҳамоиш ки бо ширкати роҳбарияти вазорат, кормандони дастгоҳи марказӣ ва ходимони сиёсиву ҷамъиятӣ сурат гирифт, тазаккур дода шуд ки хизматҳои шоёни муҳтарам эмомалӣ раҳмон ҳамчун президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар раванди тағйироти нави бунёдкориву созандагӣ, аз ҷумла бунёди нерӯгоҳҳои барқӣ, кушодану васли роҳу нақбҳо, бедору ғанӣ гардонидани ифтихори миллӣ, вусъат бахшидан ба вазъи таълиму тарбия ва тандурустӣ ҷойгоҳи махсус дорад. дар баробари ин президенти кишвар дар иншои асарҳои гуногуни таърихиву фарҳангии миллат ва зиндаву ҷовид гардонидани чеҳраҳои мондагори илмиву адабӣ, қаҳрамонони миллат ва сарнавишти мардуми тоҷик ҳусни тафоҳум бахшида, бо пешниҳоду ташаббусҳои байналмилалӣ дар сатҳи ҷаҳонӣ мақоми хоса доранд ки ин маҳбубият на танҳо боиси боварию эътиқоди мардуми тоҷикистон, балки ифтихори тамоми тоҷикони ҷаҳон аст. бинобар ин мардуми тоҷикистон рӯзи президентро ҳамчун иди бузурги миллӣ ва рамзи эҳтирому эътиқод эътироф намуда, маҳбубияту шукргузории хешро дар ин рӯз ба президенти кишвар ва ояндаи дурахшони тоҷикистон самимона изҳор менамоянд. зикр рафт ки рӯзи президент ҷашнест ки барои дарку эҳсоси ҳуввияти миллӣ, шинохту эҳтироми рамзҳои давлатӣ ва дар заминаи чунин арзишҳо таъмин намудани идомаи раванди пешрафти минбаъдаи истиқлолияти сиёсӣ заминаи босазо мегузорад. нотиқон қайд карданд ки имрӯз нақши созандаи пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар давлатдории миллӣ побарҷо буда, гиромидошти рӯзи президент ки ибтидо аз соли 2000
2016 به حکم عنعنه درآمد هر سال تجلیل می شود نشانه از قدردانی ملت ما نسبت به پیشوای خود و عامل دیگری وحدت و یکپارچگی و رمز متحدی تمام مردم در اطراف پرزیدنت محبوب و قدم گذاشتن در راه عملی سازی نقشه و برنامه‌های آینده ساز این مرد شریف است. محض به شرافت عملی سازی سیاست فراگیر فرهنگی طی قریب 30 سال استقلال دولتی در وطن عزیزمان هزاران انشاءات ساحه‌های معارف و فرهنگ مطابق به طلبات معماری معاصر و مجهز با همه ضروریات اداری و صنعتی ساخته و به استفاده داده شدند. این نکته را ضمن چرابینی تنتنوی بخشیده به روز پرزیدنت جمهوری تاجیکستان وزیر فرهنگ زلفیه دولتزاده ابراز نمود. ذکر شد که با تشبث به‌واسطه محترم امامعلی رحمان با طرح‌های زیبا و زمانوی و شایسته شأن و شکوه فرهنگ و تمدن باستانی ملت ساخته شدن کتابخانه ملی تاجیکستان، آثارخانه ملی تاجیکستان و صدها انشاءات دیگری علمی و فرهنگی و فراغتی در شهر دوشنبه مرکز ولایت‌ها و شهر و ناحیه‌های کشور شهادت از آن می‌دهد که پیشوای معظم ملت بهر بقای دولت و ملت و بلند برداشتن مقام و منزلت جمهوری تاجیکستان همچون جزء فعال جامعه عمومی بشری فرهنگ را در این امر اولویت و افضلیت خاصه بخشیدند. باعث افتخار است که محض در دوره استقلال با تشبث جمهوری تاجیکستان طبق قطعنامه مخصوص سازمان ملل متحد جشن اجدادیمان نوروز عجم مقام بین المللی را صاحب گردیده. موسیقی کلاسیکی 6 مقام همچون شاهکاری، میراث شفاهی و غیر مادی انسانیت و قله بلندترین موسیقی سنتی تاجیکان اعتراف گردید. تجلیل همساله جشن‌های نوروز، مهرگان، روز 6 مقام، روز فلک، روز زیاییان، روز کارمندان فرهنگ، روز کتاب، روز زبان و امثال اینها به حکم عنعنه درآمدند. این همه دستاورد و کامیابی‌های فرهنگی ملت تاجیک در عرصه بین المللی نتیجه زحمت‌ها و تلاش‌های پیوسته پرزیدنت محبوب کشور پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان میباشد. گفته شد در چورابینی فرهنگی فراغتی بخشیده به روز پرزیدنت جمهوری تاجیکستان در آثارخانه ملی تاجیکستان با اشتراک نمایندگان دستگاه اجرایی پرزیدنت جمهوری تاجیکستان، وزارت فرهنگ جمهوری تاجیکستان، اکادمی ملی علم‌های تاجیکستان، اتفاق نویسندگان تاجیکستان، کالج جمهوریوی رسامی به نام میرزا رحمت علیموف و حرکت وحدت ملی و احیای تاجیکستان برگزار گردید. در آغاز دیرکتور آثارخانه ملی اهل‌دین عبادالله‌زاده ذکر نمود که 16 نوامبر برای شهروندان جمهوری تاجیکستان و کل تاجیکان دنیا سنه تاریخی و تقدیرساز به حساب می رود. زیرا محض در همین روزی سال 1992 در اجلاسی تاریخی 16ام شورای عالی مملکت در شهر خوجند امامعلی رحمان رئیس شورای عالی کشور انتخاب گردیدند و در تاریخ ملت تاجیک و در دولتداری تاجیکان مرحله مهم و سازنده و سرنوشت ساز آغاز شد. ناطقان ابراز نمودند که شخصی که خلق بیش از 1000 سال از صحنه تاریخ دور افتاده را از سر نو همچون ملت صاحب دولت به عرصه سیاست جهانی وارد ساخت، خلق گرفتار گرداب نابودی را نجات داد، گریزه ها را به وطن برگردانید، به ملت وحدت، ثبات، امنیت آورد. این پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان میباشد. همین است که خرد و بزرگ کشور پرزیدنت را همچون پیشوای راهنما و غمخوار و کفیل زندگی شایسته مردم میشناسند و احترام میکنند. در قسمت فرهنگی چورابینی از جانب اوزخان تاجیک دولتمند خال و سراینده تاجیک تبار افغانستان فهیم فنو در وصف پرزیدنت وطن، صلح و وحدت ترانه ها صدا دادند. در دایره چورابینی مذکور البته که یک نمایش موقتی پیشنهاد گردانده شده است که در این نمایش مصوره ها، نمونه هنر کندل، ظرف‌های صفالی منقش و همچنین دیگر آثار مربوط به پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان در آن پیشنهاد تماشابینان گردانده شده است و در برابر این نمایش موقتی همچنین یعنی که دستاوردهای 30 سال استقلال دولتی زیر راهبری پیشوای معظم ملت و همچنین تالار توفاهای پرزیدنت جمهوری تاجیکستان که اینها دائمی عمل کننده هستند، یعنی که تماشابینان امکان دارند از آنها از نزدیک شناسایی پیدا نمایند. در حاشیه چورابینی مذکور نمایش اثرهای رسامان تاجیک دایر کرده شد که آن رسم‌ها، کتاب و آلبوم‌های رنگی پرزیدنت جمهوری تاجیکستان درباره پرزیدنت و دوستی میان تاجیکستان و کشورهای دیگر را در بر می‌گیرد. اشتراکچیان چورابینی همچنین از تالارهای استقلالیت و تحفه‌های پرزیدنت جمهوری تاجیکستان که درباره تاریخ و فرهنگ، استقلالیت و تحفه‌های ارزشمندی که از جانب پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان به آثارخانه ملی تقدیم کرده شدند دیدن نمودند.
مسئولین کمیته معماری و ساختمانی نزد حکومت جمهوری تاجیکستان نیز با تشکیل یک همایش ایدانه از روزی پرزیدنت استقبال نمودند. در چهاربینی ایدانه رهبریت وکیل مجلس نمایندگان مجلس عالی جمهوری تاجیکستان، رهبریت حزب خلقی ناحیه شامنصور و زیرساختارهای کمیته اشتراک کردند. حاضرین دایر به مهمیت روزی پرزیدنت با آوردن دلایل‌ها ابراز سخن کرده اجلاس 16 شورای عالی را برای ملت تاجیک رویداد تاریخی و فراموش نشونده ارزیابی کردند. تاکید شد که محض با زحمت‌ها و راهنمایی‌های همیشگی پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان، ملت تاجیک به هم آمده در آبادی و ثبات و پیشرفت کشور کمر حمایت بستند. با گفته هولدون‌ها با وسیله این شخصیت برجسته تاریخی کشور ما در عرصه جهانی مقام خاصه داشته، با بیش از 160 دولت دنیا و سازمان و تشکیلات‌های بین‌المللی روابط دیپلماتی و همکاری دارد. تاکید گردید که تجلیل روز پرزیدنت این اول ارجگذاری به پرزیدنت و بعداً ارجگذاری به ملت است، زیرا ملت میتواند راهبرش را قدر کند، ارج گذارد و در تطبیق سیاست پیش گرفته‌اش سهمگذار باشد. 16 نوامبر برای ملت تاجیک صحیفه کاملا نوی تاریخی دولتداری را کشاد و راه آینده درخشان را برای مردم تاجیک استوار نمود، زیرا در این روز پرزیدنت جمهوری تاجیکستان تعیین شد و در امیدها را برای فردای درخشان باز نمود. با تاکید همین گفته‌ها کلکتیو کارمندان سرایداره گیالوگ نزد حکومت جمهوری تاجیکستان از روز پرزیدنت و اجلاس 16 شورای عالی تجلیل نمودند. طور تاکید گردید تاریخ گواه است محض تشبس‌های پیشوای ملت تاجیکستان را همچون دولت دموکراتی حقوق بنیاد دنیوی آینده‌دار به جامعه جهانی معرفی نمودند و امروز کشور ما را در زیاده از 160 دولت جهان به رسمیت شناختند که این مایه افتخار هر یک تاجیک و تاجیکستانی است. ارجگذاری به ارزش‌های ملی، دولتداری، پایداری، استقلالیت دولتی، تحکیم صلح و وحدت ملی و نقش پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان در به دست آوردن صلح و وحدت ملی و اعمار دولت نوین تاجیکان از موضوعهایی بودند که در جلسه مورد بررسی قرار گرفتند. مبادله افکار به کار همایش انجام بخشید. هیئت ایجادی و تکنیکی مؤسسه دولتی تلویزیون سفینه هم به مناسبت روز پرزیدنت جمهوری تاجیکستان با سیاستشناسان ورزیده مملکت ملاقات سودمند برگزار نمودند. این نوبت اهمیت و مهمیت این صنایع تاریخی را به کارمندان مؤسسه رکتور اکادمی اداره‌کنی دولتی نزد پرزیدنت جمهوری تاجیکستان عبدالخلیل غفارزاده و معاون اول دیرکتور مرکز ملی قانونگذاری نزد پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محمد جان صاحبزاده شرح و توضیح دادند. با توجه به اینکه تلویزیون سفینه یکی از دستگاه‌های مهم ایدئولوژی دولت به شمار می‌رود، سیاستشناسان پهلوهای گوناگونی روز پرزیدنت را به طور واضح و روشن شرح و توضیح دادند. از جمله به اندیشه رکتور اکادمی اداره‌کنی دولتی تاجیکستان در نخستین سال صاحب استقلال گردیدنش علاقه ساختار پرزیدنتی را انتخاب کرده بود. ولی از یک جانب نظام بسیار حزبی که گروه و حرکت‌های اجتماعی و دینی و مذهبی هم خود را شامل جنبش‌های سیاسی کرده بودند، از جانب دیگر از عهده اداره دولت و حرکت‌های جمعیتی و سیاسی نبرآمدن راهبران وقتی حکومت باعث گردید که در مدت کوتاه باز نظام پارلمانتی برقرار کرده شود. تنها پس از اجلاس 16 شورای عالی تاجیکستان و انتخاب امامعلی رحمان همچون رئیس شورا برای ساختار اداره‌کنی پرزیدنتی زمینه گذاشته شد. محض در دوام 2 سال فعالیت خود امامعلی رحمان همچون رئیس شورای عالی برای بنیاد جامعه دموکراتیک و حقوق بنیاد یگانه و دنیوی اساسی واقعی گذاشته شده. تدریجاً شاخه‌های حاکمیت فعال گردانیده شدند. از این رو در شرایط آسایشته و صلح و ثبات کامل تجلیل نمودن روز پرزیدنت به نام محترم امامعلی رحمان رقم زده می شود. در سخنرانی معاون اول دیرکتور مرکز ملی قانونگذاری نزد پرزیدنت جمهوری تاجیکستان نیز درباره زمینه‌های حقوقی انتخاب شکل اداره‌کنی پرزیدنتی و خدمت‌های شایسته پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان در شکل گرفتن تاجیکستان همچون کشور دموکراتیک، حقوق بنیاد و دنیوی معلومات‌های جالب پیشنهاد کرده شد. ملاقات سیاستشناسان با کارمندان مؤسسه دولتی تلویزیون سفینه با پرسش و پاسخ خاتمه یافت. дар муассисаҳои олии таълимии мамлакат ҳам бо ширкати донишмандон ва устодону омӯзгорон бахшида ба рӯзи президенти ҷумҳурии тоҷикистон ҳамоишҳои идона доир шуданд. нотиқон таҷрибаи сулҳоварӣ, санъати волои роҳбарӣ ва бартариятҳои сиёсатмадории президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмонро омӯзанда маънидод карданд. در برابر دیگر مؤسسه و تشکیلات‌ها و اداره و کارخانه‌ها ریاست دانشگاه ملی تاجیکستان نیز با تشکیل یک همایش علمی عملی از روز پرزیدنت و اجلاس 16 شورای عالی تجلیل نمودند. در کار همایش رهبریت دانشگاه سابقه‌داران و کارآموزان و دانشجویان اشتراک نموده دایر به کارنمایی‌های پیشوای معظم ملت در سمت تامین زندگی شایسته برای مردم سربلند تاجیک ابراز سخن نمودند. تاکید گردید که با در نظر داشت خدمت‌های صادقانه و مردم پرورانه پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان خلق شریف تاجیکستان صاحب استقلال امروزها این صنایع
ҳамаи фархундаро бо эҳтиром ба сарвари давлати худ ҳамчун рӯзи президент бо шодию фараҳ ва шукӯҳ шаомати хоса таҷлил менамоянд. гуфта шуд ки иҷлосияи 16-уми шӯрои олии ҷумҳурии Тоҷикистон агар аз як тараф дар ҳаёти сиёсӣ, илмӣ, фарҳангӣ, иқтисодӣ, иҷтимоӣ ва дигар самтҳои фаъолият тағйироти куллӣ ба бор овард, ҳамчунин дар ҳифзи манфиатҳои миллӣ, таъмини сулҳу субот ва ҳуқуқу озодиҳои инсон дар кишвар заминаи мусоид гузошт. бо овардани мисолҳо аз корнамоиҳои пешвои миллат дар самти барқарорсозии муносибатҳои дипломатӣ миёни давлатҳо ва сиёсати хориҷии сарвари давлат нутиқун суханронӣ карда, нақши Эмомалӣ Раҳмонро дар муаррифии давлат ва миллати тоҷик ба ҷаҳониён нег маънидод намуданд. ҳамчунин дар ин рӯз бахшида ба рӯзи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар факултати молиявию иқтисодии донишгоҳи миллии Тоҷикистон низ ҳамоиши илмӣ баргузор гардид. дар ҳамоиши мазкур намояндагони маркази тадқиқоти стратегӣ, маркази қонунгузории назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, омӯзгорон ва донишҷӯёни донишгоҳ иштирок доштанд. зимни тадбири мазкур таъкид гардид ки иҷлосияи 16-уми шӯрои олии ҷумҳурии Тоҷикистон агар аз як тараф дар ҳаёти сиёсӣ, илмӣ, фарҳангӣ, иқтисодӣ, иҷтимоӣ ва дигар самтҳои фаъолият тағйироти куллиро ба бор оварда дар ҳифзи манфиатҳои миллӣ, таъмини сулҳу субот ва ҳуқуқу озодиҳои инсон дар кишвар заминаи мусоид гузошта бошад, аз ҷониби дигар ҷиҳати зуҳури фарзанди фарзунаи миллат, яъне президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар сиёсат ва давлатдории муосири арсаи ҷаҳонӣ нақши калидӣ дорад. зеро президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамчун пешрои маҳбуби тоҷикон ва президенти сулҳовфар дар таҳкими ҳокимияти давлатӣ ва пойдории истиқлолу ваҳдати миллӣ барои мо як мактаби бузурги ҳаёт ва сабақи нотакрори давлату давлатдорӣ, марҳилаи ибратомӯзи расидан ба сулҳу ваҳдати миллӣ, як қадами ҷиддии рӯ овардан ба нақшаҳои азими офарандагӣ мебошад ки ҳадафҳои бузурги он бо тақдири наслҳои оянда пайвастаанд. зимни суханрониҳо иброз гардид ки бо назардошти хизматҳои содиқона ва мардумпарваронаи пешвои миллат, халқи шарифи Тоҷикистони соҳиби истиқлол имрӯзҳо ин санаи фархундаро бо эҳтиром ба сарвари давлат ҳамчун рӯзи президент бо фараҳу шодӣ ва шукӯҳ шаомати хос таҷлил менамоянд. бахшида ба рӯзи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ва 29-уми солгарди иҷлосияи 16-ум шӯрои олии ҷумҳурии Тоҷикистон дар донишгоҳи давлатии тиббии Тоҷикистон ба номи Абуалӣ ибни Сино чорабинии тантанавӣ баргузор гардид. дар чорабинӣ оид ба нақши президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати ба даст овардани сулҳу субот дар мамлакат, дастовардҳои Тоҷикистон давоми 30 соли истиқлолият ва бунёди давлати ҳуқуқбунёду демократӣ, дунявӣ ва ягона сухан рафт. масъулону донишмандони соҳа дар баромадҳои худ зикр карданд ки маҳз шакли идораи президентӣ дар мамлакат ба талошу заҳматҳои беназири президент имкон доданд ки ҷумҳурии Тоҷикистон дар марҳилаҳои ҳасоси таърихӣ ва давраҳои минбаъдаи рушд барои барқарор кардани ҳокимияти сиёсии давлатӣ, истиқлолият, эҳёву таҳкими рукнҳои давлатдории муосир, арзишҳои волои миллӣ ва таъмини сулҳу ваҳдат дар мамлакат заминаҳои воқеиро фароҳам созанд. ҳамзамон аз мавқеи устувори президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар арсаи байналмилалӣ ҳамчун шахсияти созанда ва дурандешу сиёсатмадори маъруф ва мактаби бузурги роҳбарӣ сухан рафт. зикр гардид ки маҳз бо талошҳои пешвои миллат сиёсати хориҷии мамлакат тақвият ёфт ва масоили зиёди сатҳи минтақавию байналмилалӣ бо ибтикори президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мавриди таҳлилу баррасӣ қарор гирифтанд. дар ҳамоиш аз ибтикороти президент ва талошҳояшон барои рушди соҳаи тандурустӣ сухан рафт ва зикр шуд ки сарвари давлат давоми 30 соли истиқлолият барои ҳалли мушкили ин соҳа ва пешрафти он тадбирҳои судманд андешиданд. дар асоси моддаи 2 қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи рӯзҳои ид ҳамасола 16 ноябр ҳамчун рӯзи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон таҷлил мешавад. заминаи таърихии ин ид иҷлосияи 16-уми шӯрои олии ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад ки санаи 16 ноябри соли 1994 баргузор гардид ва муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба вазифаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ки конститутсияи Тоҷикистони соҳибихтиёр муқаррар намудааст шурӯъ намуд. гуфта шуд дар ҳамоиши ҷашнии донишкадаи тарбияи ҷисмонии Тоҷикистон ки ба рӯзи президент бахшида шуда буд. бо манзури эҳтирому эътирофи фазилати сиёсатмадориву давлатдории навини кишвар, таъмини сулҳу ваҳдату ягонагии мардуми сарзамин ва болоравии обрӯву нуфузи мақоми Тоҷикистони соҳибистиқлоли мо дар арсаи байналмилалӣ ки ин паёмадҳо дар маҷмӯъ ба салоҳиятнокиву фаъолияти босамари президенти ҷумҳурии Тоҷикистон вобастагӣ дорад, дар қонунгузории кишварамон 16 ноябр рӯзи президент пазируфта шуд. дар ҳамоиш устодону донишҷӯёни донишкада иштирок намуда доир ба аҳамияти ин сана суханронӣ карданд. таъкид гардид ки ибтидо аз ҳамин рӯзи тақдирсоз рушди минбаъдаи бомароми Тоҷикистон ва марҳилаи нави муҳими идораи давлатӣ оғоз ёфта, президенти тоза интихоб гардида ба иҷрои вазифа аз ҳамин рӯз шурӯъ намудаанд. ҳамзамон ба ифтихори ин санаи таърихӣ дар донишкадаи тарбияи ҷисмонӣ чорабиниҳои солимгардонӣ низ рӯи даст гирифта шуд. аз ҷумла ҳайати мураббиёну донишҷӯёни донишкада дар мусобиқаи футболи хурд беҳтаринҳоро миёни ҳам муайян намуданд.
روزی پرزیدنت در کالج مهندسی و آموزگاری شهری دوشنبه با نمایش کتاب‌های پیشوای معظم ملت آغاز یافت. در اینجا آفریده‌هایی که از تاریخ مرحله‌های گوناگون حیات مردم تاجیک و راه‌های تا به امروز تعیین نموده بازگویی می‌کند در نمایش بود. ضمن نمایش راجع به نقش پرزیدنت در برقرارسازی صلح و رشد آبادی کشور و رسیدن به آرمان و هدف‌های ملی اظهار اندیشه کرده شد. تاکید گردید که انتخاب شکل اداره پرزیدنتی برای تاجیکستان تصمیم مهم و کلیدی بود و همین شکل توانست کشور را از کشمکشی‌های داخلی و مشکلات زیاد رهایی بخشد. دستاوردهای منبعی تاجیکستان هم به همین مسند و شخصیت این مسئولیت را بر دوش داشته. پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان وابستگی دارد و مست نتیجه راهبری خردمندانه بود که کشور ما در حال رشد قرار دارد. چون این روزگار و اراده استوار برای تمام نسل‌ها نمونه عبرت و آموزش ماندار کرده شد. تصمیم گرفتیم که یک کنفرانسی علمی نظریوی تحت عنوان نقش پیشوای ملت در رشد دولتداری ملی یعنی برگزار نماییم و کوشش نمودیم که در اینجا با اشتراک مهمانان از دانشگاه و دانشکده‌های دیگر یعنی از مؤسسه‌های تعلیمی دیگر و از مؤسسه تعلیمی خودمان با اشتراک آموزگاران تجربه دار یعنی عنواندار یک کنفرانسی در سطح بلند کنفرانسی گویم که پرمضمون برگزار نموده باشیم. همچنین اشتراکچیان همایش راجع به موقع تاجیکستان در عرصه بین‌المللی تحت راهبری پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان عملی گردیدن هدف‌های استراتژیکی مملکت و خصوصا رشد و تشکل ساحه معارف اظهار اندیشه نمودند. با مناسبت تجلیل از روز پرزیدنت در لیسه رقم 3 برای خوانندگان بالایقت شهری دوشنبه با تشبث مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ناحیه اسماعیل سامانی همایش علمی عملی تحت عنوان پیشوای ملت مایه افتخار و اتحاد و سرجمعی جوانان برگزار گردید. در کار همایش راهبران وزارت و کمیته‌های دولتی، سابقه داران مهنت، راهبریت مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ناحیه اسماعیل سامانی و فعالان ناحیه اشتراک نمودند. معروضه‌چیان اوید به زحمت‌های شایان پرزیدنت مملکت در برآمد خود یادآور شده، قید داشتند که محض جسارت و جانفدایی سرور مملکت جهت تامین صلح و ثبات در سرتاسر کشور بود که امروز ما با استقلالیت دولتی و دیگر ارزش‌های دولتداری شرفیاب گردیده‌ایم. از جانب اشتراکیان بیان گردید که طبق تاریخ دولتداری کشورهای پیشرفته جهان شخصیت‌های تاریخی و برجسته و نامبردار وام می‌خورند که آنها در مرحله و وضعیت‌های برای دولتشون مرکب و حساس به عرصه سیاست آمده صلح و آسایشتگی و راه رشد من بعد مملکت خود را معین نموده در بالاروی آبرو و مقام دولت نقش ابدی گذاشتند. پرزیدنت تاجیکستان محترم امامعلی رحمان نیز از جمله چنین شخصیت‌های برجسته میباشند و از محبوبیت خاصه مردم برخوردارند. در ادامه کاری همایش ناطقان از کارنمایی و غمخوری و دستگیری همه‌جانبه پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان در سمت تطبیق سیاست دولتی جوانان یادآور شده برای در روحیه وطن‌دوستی و میهن‌پرستی تربیت یافتن جوانان و حفظ و گرامی داشتن دستاوردهای دوران استقلالیت دعوت نمودند. ҳамин гуна чорабиниҳои идона ба муносибати рӯзи президент дар шаҳру ноҳияҳои вилояти суғд низ баргузор гардид. кормандони касбу кори гуногун, қишрҳои мухталифи ҷомеа ва умуман ҳамаи сокинони вилоят бо шукргузорӣ аз фазои орому осудаи мамлакат ин санаи муҳими таърихиро таҷлил намуданд. таваҷҷӯҳ кунед ба гузоришҳои кормандони минтақавии мо. 29 سال مقدم در قصر ارباب برگزاری اجلاسی 16 شورای عالی همچون گردشی کلی به سوی خاتمه بخشیدن به جنگ برادرکش، پایداری ملت تاجیک، شکل دهی دولت حقوق بنیاد، دموکراتی و دنیوی در تاریخ خلق تاجیک وارد شد. این فعالیت ثمره بخش پس از انتخاب پرزیدنت کشور محترم امامعلی رحمان به صفت رئیس شورای عالی جمهوری تاجیکستان شروع گردید. موافق ماده دوم قانون جمهوری تاجیکستان درباره روزهای عید که از 14 می سال 2016 قبول شده است، منبع در تاجیکستان عزیز ما روز 16 نوامبر همچون روز پرزیدنت جمهوری تاجیکستان جشن گرفته می شود. صبح امروز چون در سراسر کشور در قصر تاریخی ارباب نیز چهاربینی ولایتی بخشیده به این سنه تقدیرساز ملت با شکوه و شامت خاصه دایر گردید. بخشیده به روز پرزیدنت در آشانی یکم قصر مدینتی ارباب نمایشگاه دستاوردهای مردم کشور با راهبری پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان که طول سالهای صاحب استقلالی جمهوری تاجیکستان در نتیجه جانبازی‌ها، کاربری‌های شایسته و تدبیرهای روی دست گرفته سرور دولت روی کار آمده است به معرض دید گذاشته شدند. رئیس ولایت سوغد رجب احمدزاده در برآمد خود حاضرین و در سیمای آنها تمام مردم سربلند کشور را با این سنه تقدیرساز مبارکباد نمود. قید گردید که امروز هر یک تاجیک تاجیکستانی با خدمت‌های فداکارانه فرزندی ملت پرزیدنت مردمی کشور محترم امامعلی رحمان ارج گذاشته در پرتو سیاست سازنده و معنوی بنیاد پیشوای ملت متحد هستند.
ва баҳри рушди ватани азизамон бо меҳнати шоиста саҳми арзандии худро мегузоранд. дар идомаи чорабинии вилоятӣ бахшида ба рӯзи президенти ҷумҳурии тоҷикистон барномаи рангини фарҳангӣ манзури ҳозирин гардонида шуд. дар бинои суди шаҳри Исфара бо иштироки тамоми судяҳо конференсия баргузор гардид ки бахшида ба рӯзи президент дар мавзӯи президент кафили рушди устувории иқтисодӣ ва зиндагии шоистаи мардум доир гардид. раиси суди шаҳри Исфара Мирзозода Муҳаммад баромад намуда аз ҷумла зикр намуд ки аз саҳифаҳои таърих дар ёд дорем ки 16 ноябри соли 1994 дар иҷлосии шӯрои олии ҷумҳурии тоҷикистон маросими савгандёткунӣ ва ба вазифа шурӯъ кардани президенти ҷумҳурии тоҷикистон пас аз қабули конститутсияи давлатии соҳибистиқлол баргузор гардида буд. бо манзури эҳтирому эътирофи фазилати сиёсатмадориву давлатдории навини кишвар, таъмини сулҳу ваҳдату ягонагии мардуми сарзамин ва болоравии обрӯву нуфузи мақоми тоҷикистони соҳибистиқлоли мо дар арсаи байналмилалӣ ки ин паёмадҳо дар маҷмӯъ ба салоҳиятнокиву фаъолияти босамари президенти ҷумҳурии тоҷикистон вобастагӣ дорад, дар қонунгузории кишварамон рӯзи 16 ноябр рӯзи президент пазируфта шуд. ин рӯзи таърихӣ чун таҷассумгари орзую омоли неки мардум, кафили сулҳу оромӣ, меҳру муҳаббат, адолату шафқат, хираду пешрафт ва ваҳдату ҳамдилии ҷомеа мебошад. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон сарвари олиму оқилу фозилу хиратмандест ки давлатро аз вартаи фаноёбӣ наҷот дод, мардумро атрофаш муттаҳид ва ба қалби мардумаш шӯълаи умедро бедор бахшид. бо қадамҳои қатъӣ сулҳу осоишро таъмин карда, ҳадафҳои стратегии мамлакатро баҳри рушду нумӯи тоҷикистони соҳибистиқлол муайян ва амалӣ намуда, имрӯзҳо дар арсаи байналмилалӣ ҳамчун шахси сулҳофару сулҳпарвар, сарҷамъкунандаи миллату мардумсолор, ташаббускори ҳалли масъалаҳои глобалӣ, амалисозандаи нақшаҳои азим баҳри рушду нумӯ ва ободии ватану фароҳам овардани шароити арзанда барои сокинони кишвар шинохта шудани президенти тоҷикистонро на танҳо сокинони кишвар ҳамчун ҷаҳониён эътироф намуданд. иштирокчиёни тантанаҳои ҷашнӣ ба ифтихори рӯзи президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар шаҳру ноҳияҳои вилояти хатлон саҳми мондагори президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро дар таҳкими ваҳдати миллӣ, истиқлолияти давлатӣ, арзишҳои миллӣ, ҳифзу ҳофизаи таърихӣ, рушди босуботи ҷомеа, мавқеи Тоҷикистон дар арсаи байналмилалӣ махсус зикр карданд. тафсилот дар ин хусус. рӯзи президенти ҷумҳурии тоҷикистонро сокинони шаҳри Кӯлоб ҳамчун санаи муҳиму таърихӣ дар сатҳи баланди тантанавӣ истиқбол намуданд. бахшида ба ин санаи таърихӣ чорабинии бо шукӯҳи фарҳангӣ дар қасри фарҳанги шаҳр бо иштироки роҳбарият ва дигар намояндагони касбу кори гуногуни шаҳри Кӯлоб баргузор гардид. дар оғози қисмати тантанавии чорабинӣ раиси шаҳри Кӯлоб зимни суханронии шодбошӣ аз муҳимияту тақдирсоз будани ин санаи таърихӣ барои мардуми Тоҷикистон ёдовар гардид. қайд карда шуд ки ҳамчун ид муайян кардани рӯзи 16 ноябр дар он ифода меёбад ки ибтидо аз ҳамин рӯзи тақдирсозу муайянкунандаи рушди минбаъдаи бомароми Тоҷикистон марҳилаи нави муҳими давлатӣ, яъне тибқи конститутсияи давлати соҳибихтиёр дар ҷумҳурии Тоҷикистон идоракунии президентӣ оғоз ёфта, президенти тоза интихоб гардида ба иҷрои вазифа шурӯъ намудааст. пас аз суханрониҳо барномаи рангини консертии ҳунармандони бахши фарҳанги мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Кӯлоб ки тараннумгари мавзӯъҳои ватандӯстона буданд, манзури тамошобинон карда шуд. чунин чорабинии фарҳангӣ бахшида ба рӯзи президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар донишгоҳи давлатии Кӯлоб ба номи Абу Абдуллоҳи Рӯдакӣ низ дар сатҳи баланд баргузор гардид. баромадкунандагон бо ифтихору шукргузорӣ аз дастовардҳои бузурги 30 соли даврони соҳибистиқлолии мамлакат ёдовар шуда, хизматҳои созандаву қаҳрамононаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро дар роҳи расидан ба сулҳу истиқлоли комил ва дар арсаи байналмилалӣ эътироф гардидани ҷумҳурии тоҷикистон чун давлати демокративу ягона ва бузургу беназир маънидод намуданд. бахшида ба рӯзи президент ва баргузории иҷлосияи 16-уми шӯрои олии ҷумҳурии тоҷикистон дар ноҳияи Данғара як силсила чорабиниҳои илмию тарбиявӣ, тарғиботӣ ва фарҳангию варзишӣ баргузор карда шуд ки дар он сокинони ватандӯсту меҳнатқарини ноҳия бо як ифтихори баланди ватандорӣ ва эҳсоси самимияту вафодорӣ нисбат ба президенти худ иштироки фаъолона намуданд.
иштирокчиёни тадбирҳои ҷашнӣ дар ин рӯз аз се самт ба макони асосии баргузории чорабиниҳои тантанавӣ раҳсипор гардиданд. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон бо ақлу заковат ва талошу заҳматҳои ҷонфидоянашон дар роҳи расидан ба тинҷию осоиштагии мардуми тоҷик ва дастовардҳои бузургу беназири даврони соҳибистиқлолии мамлакат ҳамчун сиёсатмадори барҷаста дар ҷаҳон эътироф гардиданд. воқеан ҳам сарвари давлати тоҷикон аз азал барои тинҷию амонӣ фаровонию хушбахтии миллат тамоми ҳастии худро бахшида сарфи назар аз мушкилиҳои аз ҳад гузаштаи айёми ҷанги шаҳрвандӣ гурезагонро аз хоки кишвари ҳамсоя ба ватан оварда мардуми мамлакатро сарҷам намуданд ва бо ақлу заковати худододашон сулҳу суботро дар сартосари мамлакат пойдор карданд. чорабинии тантанавӣ бахшида ба рӯзи президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар толори барҳавои қасри фарҳанги ноҳия сурат гирифт. зимни сухани табрикоти худ раиси ноҳияи данғара раҳмон исломиддин хайриддин аҳли толорро ба ин муносибат таҳният гуфта вобаста ба хизматҳои шоёни президенти ҷумҳурии тоҷикистон изҳори андеша намуд. аз ҷумла ёдовар гардид ки маҳз дар давраҳои душвори ҳаёти сиёсиву иқтисодӣ ва иҷтимоии мамлакат ба сари қудрат омадани роҳбари давлат ва ҷонбозиву дараҷаи баланди кордонии муҳтарам эмомалӣ раҳмон буд ки дар як муддати кӯтоҳи вақт ба ин даргириҳои дохилӣ хотима бахшида шуда ҳаёти сиёсии иҷтимоӣ ба як маҷрои муайян оварда шавад. қайд гардид ки тоҷикистони соҳибистиқлол бо иродаvu қобилияти роҳбарии президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар як муддати кӯтоҳи вақт ба як давлати тинҷу осоишта дар арсаи ҷаҳонӣ муаррифӣ гардид. ҳамчунин дигар баромадкунандагон нисбат ба марҳилаҳои тайнамудаи президенти мамлакат дар тӯли 30 соли пойдории истиқлоли давлатӣ ва натиҷаҳои назаррасу деринтизори миллат ки маҳз тавассути корбарии шахси оқилу дурандеш асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба даст омадааст ибрози андеша карданд. дар охири ҷамъомади идона баҳри болидахотирии иштирокчиён бахшида ба рӯзи президент ва баргузории иҷлосияи 16-уми шӯрои олии ҷумҳурии тоҷикистон барномаи консертии ҳунармандони бахши фарҳанги ноҳия иборат аз шеъру сурудҳои ватандӯстона рақсу таронаҳои дилнишин пешкаши ҳозирин карда шуд ки писанди ҳамагон гардид. сокинони ноҳияи хованинги вилояти хатлон бо баргузор намудани як ҳамоиши тантанавӣ аз таҷлили рӯзи президенти ҷумҳурии тоҷикистон истиқбол карданд. бо садо додани суруди миллии тоҷикистон раиси ноҳия доир ба аҳамияти таърихии ин рӯзи муқаддас суханронӣ намуда ҳамчунин таъкид карданд ки маҳз ибтидо аз ҳамин рӯзи тақдирсозу муайянкунандаи рушди минбаъдаи бомароми тоҷикистон марҳилаи нави муҳими идоракунии давлатӣ яъне тибқи конститутсияи давлати соҳибихтиёр дар ҷумҳурии тоҷикистон шакли идоракунии президентӣ оғоз ёфта президенти тоза интихоб гардида ба иҷрои вазифа аз ҳамин рӯз шурӯъ намудааст. ин рӯзи таърихӣ чун таҷассумгари орзую омоли неки мардум кафили сулҳу оромӣ меҳру муҳаббат адолату шафқат хирату пешрафт ва ваҳдату ҳамдилии ҷомеа мебошад. дар идомаи ҳамоиш қайд гардид ки дар таҷрибаи ҷаҳонӣ тибқи таърихи давлатдории кишварҳои пешрафтаи ҷаҳон шахсиятҳои таърихиву барҷаставу номбардоре вомехӯранд ки онҳо дар марҳилаву вазъиятҳои барои кишварашон мураккабу ҳассос ба арсаи сиёсат омада суботу осоиштагӣ ва роҳи рушди минбаъдаи мамлакати худро муайян карда дар болоравии обрӯву мақоми давлаташон нақши абадӣ гузоштанд. бешубҳа рӯзи президенти ҷумҳурии тоҷикистон эълон гардидани ин рӯз бо назардошти саҳми арзанда ва хизматҳои бузурги асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар ташаккули давлатдории навини кишвар эҳёи давлати миллӣ таъмини сулҳу ваҳдат ва баландбардоштани нуфузу эътибори тоҷикистон дар арсаи байналмилалӣ маҳсуб меёбад. дар фарҷоми чорабинӣ бахши фарҳанги ноҳия барномаи ҷолибу ҷозиберо пешкаши ҳозирин карданд ки саропо васфи ватан садоқат ба президенти маҳбуби кишвар ва рушду суботи тоҷикистон бахшида шуд. рӯзи президент ва иҷлосияи таърихии 16-уми шӯрои олии ҷумҳурии тоҷикистон дар ноҳияи баландкӯи муминободи вилояти хатлон низ бо як шукӯҳу шаҳомати хоса таҷлил гардид. бахшида ба ин санаи муборак дар толори қасри фарҳангии ноҳия бо иштироки масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия кормандони ташкилоту идора сокинон ва дигар меҳмонон бо садо додани суруди миллии тоҷикистон таҳти унвони президенти мардумӣ ва иҷлосияи тақдирсоз чорабинии бошукӯҳ баргузор намуданд. дар оғози ҳамоиш раиси ноҳияи муминобод ҳамагонро бо ин рӯзи муборак табрик намуда
қайд карданд ки президенти маҳбуби кишвар баробари ҳузури муборакашон ба саҳнаи сиёсӣ ҳанӯз дар иҷлосияи таърихии 16-уми шӯрои олӣ бо мавқеъгирӣ ва суханҳои умедбахшашон ба дили мардум умед ба фардои дурахшонро зинда карданд. рӯзи 16 ноябри соли 1994 дар ин рӯзи тақдирсозу муайянкунандаи рушди минбаъдаи бомароми тоҷикистон марҳилаи нави муҳими давлатӣ яъне тибқи конститутсияи давлати соҳибихтиёр дар ҷумҳурии тоҷикистон идоракунии президентӣ оғоз ёфта президенти тоза интихоб гардида ба иҷрои вазифа шурӯъ карданд. иттилоъ дода шуд ки мансаби президентӣ муқаррароти конститутсионӣ буда дар конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон тартибу шартҳои ба ин мансаби олии ҳокимияти давлатӣ интихоб шудан ва лаҳзаи ба фаъолият шурӯъ намудани президент муқаррар гардидааст. илова бар ин фаъолияти пешвои муаззами миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ҳамчун президенти ҷумҳурии тоҷикистон ин тарзи идоракунии давлатиро такмил дода дар меҳвари он мактаби нави давлатдории миллии тоҷиконро ба вуҷуд оварданд ки имрӯз бо бартариву хусусиятҳои худ эътирофи байналмилалӣ касб намудааст. бо ёдоварӣ аз заҳмату талошҳои шабонарӯзии пешвои муаззами миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон аз сокинони ноҳия бори дигар даъват ба амал оварда шуд ки бояд ба қадри ин ҳама созандагиву бунёдкории президенти маҳбуби кишварамон расем ва дар кору пайкори худ созандагию бунёдкорӣ ва хизмат ба халқу миллатро чун пешвои муаззами миллат ҳадафи аслии хеш қарор диҳем. дар фарҷоми ҳамоиш чорабинии бошукӯҳи фарҳангӣ пешкаши ҳозирин гардонида шуд ки дар суруду таронаҳои ҳунармандон васфи сулҳу дӯстӣ якдиливу якмаромӣ ва пайравӣ ба пешвои муаззами миллат таҷассум ёфт. бахшида ба рӯзи президенти ҷумҳурии тоҷикистон ва 29-умин солгарди иҷлосияи 16-уми тақдирсози шӯрои олии ҷумҳурии тоҷикистон дар қатори дигар шаҳру ноҳияҳои кишвар дар ноҳияи восеъ ҷамъомади тантанавӣ доир гардид. ин чорабинӣ бо намоиши китобҳои президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон оғоз ёфт. ба муносибати ин ду санаи фархунда дар чорабинии идона раиси ноҳияи восеъ дар маърузаи идона сокинони ноҳияро табрик намуда қайд намуданд. замоне ки фарзанди номдори халқ эмомалӣ раҳмон моҳи ноябри соли 1992 бори аввал ба вазифаи роҳбари давлат интихоб гардид, тоҷикистони тоза истиқлол рӯзҳои даҳшатборро ба сар мебурд. ҷангу низоъҳои хунин боиси ҳисороти зиёди моливу ҷонӣ гардида ба якпорчагии мамлакат ва ҳастии давлат таҳдид мекард. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон бо тадбирҳои хиратмандона ва матонату ҷасорат кишварро аз вартаи фалокат ва ҳалокат берун овард, мардуми парешонро сарҷамъ кард. дар чорабинии идона бахшида ба рӯзи президенти ҷумҳурии тоҷикистон ҳамчунин роҳбари бахши сабти асноди ҳолати шаҳрвандӣ вазорати адлияи ҷумҳурии тоҷикистон дар ноҳияи восеъ муаллими муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 10 аз маркази ноҳия баромад намуда қайд карданд ки маҳз дар ҳамин иҷлосия як силсила тағйиру иловаҳо ба конститутсияи амалкунандаи он вақтаи тоҷикистон ворид карда шуданд ки аз як тараф мутобиқ ба талаботи замони нав буда, аз ҷониби дигар барои таҳияи лоиҳаи конститутсияи нави тоҷикистон замина гузошт. муҳимтарин комёбиву дастовардҳои кишвар натиҷаи меҳнати фидокоронаи халқи тоҷикистон ва иқдомҳои қаҳрамононаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон мебошад. подоши ин ҳама корномоиҳо маҳбубият ва маъруфиятест ки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон миёни мардуми кишвар ва ҳазорон ҳамватанони брунмарзӣ пайдо кардааст. дар қисмати фарҳангии чорабинӣ кормандони бахши фарҳанги ноҳия бо барномаи идонаи консертӣ баромад намуданд. ба ифтихори рӯзи президенти ҷумҳурии тоҷикистон як гурӯҳ бонувони фаъоли вилояти хатлон бо осорхонаи пешвои миллат ки дар муассисаи давлатии таълимии литсеи касбии саноати кимиёи шаҳри левакан ҷойгир аст ташриф оварданд. дар даромадгоҳи муассисаи мазкур хонандагону омӯзгорони ин даргоҳ меҳмононро бо рақсу суруд пешвоз гирифтанд. ҳайати ин гурӯҳро муовини раиси вилояти хатлон, муовини раиси шаҳру ноҳияҳои гирду атроф, мудирони бахшҳои кор бо занон ва бонувони омӯзгор ташкил медод. зимни боздид меҳмонон бо таърихи таъсисёбии литсей, таҳсилу фаъолияти президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон, синфхонаи даврони таҳсили пешвои миллат дар литсеи мазкур бо китобхона ва дастовардҳои даврони соҳибистиқлолии мамлакат шиносоӣ пайдо карданд. мавриди зикр аст ки президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон солҳои 1969-1971 дар ин муассиса бо ихтисоси челонгари барқии асбобҳои андозагирӣ, санҷишӣ ва автоматика таҳсил карда, онро бо муваффақият хатм намуданд.
намуданд. баъди боздид аз озхорхона ин гурӯҳи корӣ дар базми идонаи ҷавонони фаъоли вилояти хатлон ки дар раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши вилоят доир гардид ширкат варзиданд. дар ин гулхани ҷавонӣ ҳунармандони ҷавони хатлонӣ аз ҳама минтақаҳо ба ҳам омада дар бораи корнамоиҳои пешвои миллат ва рисолати созандагиву бунёдкории ин абармардӣ роҳи сиёсат суруду таронаҳои ҷолиб пешкаш намуданд. ҷавонони дигар бо шукргузорӣ аз замони сулҳу осоиштагӣ зери суруду таронаҳои ватандӯстонаи ҳамсолони хеш суруру шодмонӣ намуданд. муовини раиси вилояти хатлон тамоми ҷамъомадагонро ба муносибати рӯзи президенти мамлакат табрику шодбош намуда ҷавононро дар рӯҳияи пайравӣ содиқ будан ба пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва ватандӯстиву хештаншиносӣ даъват намуд. дар идома дигар фаъолони вилоят ба сухан баромада аз нексириштуву поктинатӣ ва ободкориву созандагии президенти кишвар ҳарф заданд. гулхани ҷавонӣ ин гурӯҳи фаъол бошад то шомгоҳон фурӯзон буду суруду таронаҳои ватандӯстонаи онҳо то ба сурайё мерасид. бахшида ба рӯзи президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар кохи ватани шаҳри бохтар бо ташаббуси кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии тоҷикистон дар вилояти хатлон ҳамоиши идона таҳти унвони президенти ман ифтихори ман баргузор гардид. дар даромадгоҳи бинои мазкур асарҳои тозанашри пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва дастовардҳои солҳои соҳибистиқлолии мамлакат ба намоиш гузошта шуд. аз намоишгоҳи мазкур кормандону собиқадорони ҳизби халқии демократии тоҷикистон шоирону адибон ва ҷавонони фаъол дида намуда ба худ таъссуроти нек бардоштанд. қисмати расмии ҳамоиши идона дар толори асосӣ идома ёфт. нахуст раиси кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии тоҷикистон дар вилояти хатлон қиёмиддин миралиён ба сухан баромада аз корнамоиву ободкорӣ созандагиву сулҳофарии президенти мамлакат ҳарф зад. таъкид гардид ки бузургдошти рӯзи президенти ҷумҳурии тоҷикистон ба маънои дарки аҳамияти калидии ин ниҳоди давлатӣ дар ҳифзу тараqqии давлатдории миллии мо ва ҳамчунин ҷашни қадрдониву сипос ба тамоми он арзишҳои баланди давлатӣ миллӣ ва шаҳрвандӣ мебошад ки президенти ҷумҳурии тоҷикистон ҳамчун кафили конститутсионии онҳо фаъолият мекунанд. дар кори ҳамоиш раиси собиқадорони ҳизби халқии демократии тоҷикистон шоирону адибон ва чанде аз собиқадорони меҳнат доир ба мактаби сиёсии пешвои миллат суханронӣ намуда хизматҳои бузургу арзандаи президенти мамлакатро намунаи олии давлатсозӣ арзёбӣ намуданд. дар охири ҳамоиш зикр гардид ки маҳз иродаи матину ҳисси баланди масъулиятшиносӣ дар ҳифзи як порчаи сарзамини аҷдодӣ сабру таҳаммул дар масири пуршебу фарози давлатсозӣ гузашту бардоштҳо дар раванди расидан ба сулҳу ваҳдати миллӣ ва фитрати бузурги шахсии пешвои миллат буд ки тоҷикистон ба давлати комилан мустақилу устувор мубаддал гардида сокинонаш тинҷиву осудагӣ ва ҳаёти хушбахтонаро ноил гардиданд. дар ноҳияи ҷалолиддини балхӣ низ ба муносибати рӯзи президенти ҷумҳурии тоҷикистон ҳамоиши идона барпо гардид ки дар он сокинон бо ифтихор аз давлату сарвари худ ба ҳам омада ҳамчун нишони қадршиносӣ ва арзгузорӣ ба хизматҳои муҳтарам эмомалӣ раҳмон ин санаи фархундаро таҷлил намуданд. раиси ноҳия зимни суханронии хеш аз иҷлосияи 16-уми шӯрои олии мамлакат ёдовар шуда таъкид дошт ки дар замоне ки қаблан тоҷикистонiyonро ноумедӣ ва фардои дурахшони мамлакат фаро гирифта буд маҳз доир гардидани иҷлосияи 16-уми шӯрои олии мамлакат боис гардид ки муҳтарам эмомалӣ раҳмон роҳбарии давлатро ба зимма гирифтанд. нотиқон зикр доштанд ки ҷаноби олӣ муҳтарам эмомалӣ раҳмон ҳанӯз аз рӯзҳои аввали қадам ниҳодан ба арсаи сиёсат дар ташаккули рукунҳои мактаби сиёсии худ бо рисолати адолатпарварию инсондӯстӣ худогоҳию худшиносӣ нексириштиву поктинатӣ садоқатмандию ватандӯстӣ ва созандагию бунёдкорӣ пардохта буд. дар қисми фарҳангӣ чорабинӣ бошад ҳунармандону санъаткорони ҷумҳурӣ ба ноҳия баҳри болидарӯҳии ҷамъомадагон саҳнаҳои ҷолиби ҳаҷвӣ ва суруду таронаҳои ватандӯстиро иҷро намуданд ки васфкунандаи дирӯзу имрӯзи кишвар ва саршор аз меҳру муҳаббати халқи азизи тоҷикистон нисбат ба пешвои маҳбуби миллат буд. ба ифтихори рӯзи президент ва иҷлосияи тақдирсоз дар коллеҷи тиббии шаҳри бохтар зери унвони пешвои миллат поягузори давлатдории миллӣ ҳамоиши идона доир гардид. роҳбарияти муассисаи мазкур кори ҳамоишро оғоз намуда иброз дошт ки дар солҳои соҳибистиқлолии мамлакат бо ҳидоят ва дастгириҳои пешвои миллат мақому манзилати омӯзгору олим хеле боло рафта соҳаи тиб рушду равнақ ёфт. ин ҳама дастоварду комёбиҳо натиҷаи заҳмату талошҳои президенти мамлакат муҳтарам эмомалӣ раҳмон аст. дар ҳамоиш оиди нақш ва мақоми президент
президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар рушду пешрафти мамлакат маърузаҳо қироат гардида хизматҳои пешвои миллат дар соҳаҳои илм, маориф ва тиб мавриди омӯзиш қарор гирифт. чунин як чорабинии дона дар коллеҷи махсус гардонидашудаи шаҳри бохтар низ доир гардид. дар ин ҷамъомади тантанавӣ роҳбарияти муассиса, собиқадорони меҳнат, олимон ва омӯзгорону донишҷӯён ширкат варзиданд. муовини директори коллеҷи мазкур Аъзам Мирзоев аз рӯзҳои мудҳишу рӯзгори нобасомонии миллати тоҷик ёдовар шуда, саҳми беназири пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалии Раҳмонро ҳамчун роҳкушову роҳнамо ва башоратдиҳандаи роҳи наҷот дар барқарорсозии муттаҳидию ягонагӣ, сулҳ ва ваҳдати комил назаррас арзёбӣ намуд. дар охир ба ғолибони озмунҳои дохили муассисавӣ ки чанде пеш ба ифтихори рӯзи президенти ҷумҳурии тоҷикистон эълон гардида буд ифтихорнома ва ба як қатор донишҷӯёни фаъол ки дар корҳои ҷамъиятӣ намунаи ибратанд сипосномаҳо тақдим карда шуд. фаъолияти пурсамар ва бисёрҷабҳаи президенти ҷумҳурии тоҷикистон ба ҳайси роҳбари давлат ки ба мушкилтарину ҳасостарин марҳилаи тарихи тоҷикон бунёд ва таҳкими аркони давлати соҳиби истиқлол ва таҳкими сулҳу субот рост меояд, ҳамчун достони мардонагию ҷасорат, бунёдкориву созандагӣ ва навҷӯию навовариҳо дар саҳифаҳои тарихи ин миллати фарҳангию кӯҳонбунёд бо ҳарфҳои заррин абадӣ нақш бастааст. ҳамин хусусиятҳо ва шаҳомати рӯзи президент дар шаҳру ноҳияҳои тобеи марказ низ намояндагони касбу кори гуногунро ба ҳам овард. чорабинии фарҳангии фароғатӣ бахшида ба рӯзи президент ва иҷлосияи 16-уми шӯрои олии ҷумҳурии тоҷикистон дар кохи фарҳанги шаҳри ҳисор баргузор гардид ки дар он намояндагони мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ ва корхонаву ташкилот ширкат доштанд. роҳбарияти шаҳр нахуст ҳозиринро ба санаи басо муҳими мамлакат шодбош гуфта мафсуқ қайд намуд ки дар таърихи ҳар як халқу ватан лаҳзаҳое фаро мерасанд ки сарнавишти ояндаи мардумашро тарҳи устувор гузошта дар бунёду пешрафти мамлакат нақши ҳаётан муҳим мебозанд. иҷлосияи 16-уми шӯрои олии ҷумҳурии тоҷикистон дар саҳифаҳои таърихи навини тоҷик ҳамчун рамзи иҷлосияи наҷотбахшу сарнавиштсоз ворид гардидааст. он аз лиҳози моҳияти худ ба эъломияи истиқлолияти тоҷикистон баробар арзиш аст. агар эъломия давлатеро ба номи тоҷикистони соҳиб истиқлол эълон дошта бошад, пас иҷлосияи 16-уми шӯрои олӣ дар шаҳри хуҷанд ҳамин давлатро аз фаношавӣ нигоҳ дошт ва миллати тоҷикро аз гирдоби нобудӣ берун кашид. ҳамчунин дар чорабинии иштирокчиёни иҷлосияи 16-уми шӯрои олии ҷумҳурии тоҷикистон иштирок ва суханронӣ намуда иброз доштанд ки қабл аз ҳама хизматҳои барҷастаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалии Раҳмон дар ҷодаи барқарор намудани сулҳу ваҳдати миллӣ дар мамлакат хеле бузург аст. дастовардҳои нодири сулҳи мо буд ки музокирот ва сулҳофарии мардуми моро имрӯзҳо дар тамоми манотиқи ҷангзадаи олам ҳамчун намунаи мактаби сулҳфарӣ мавриди таҳқиқ ва истифода қарор медиҳанд. ҷиҳати сазовор таҷлил намудани иҷлосияи 16-уми шӯрои олии ҷумҳурии тоҷикистон ва рӯзи президенти ҷумҳурии тоҷикистон мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри ҳисор нақша чорабиниҳоро аз қабили вохӯрию мулоқотҳо мизи мудаввар бо ҷавонон мегузаронад. дар охир як барномаи консертӣ ки суруду таронаҳои пур аз ватандӯстона ва ҷолибу диданӣ буд аз ҷониби кормандони шӯъбаи фарҳанг ва хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии шаҳри ҳисор пешкаши ҳозирин гардонида шуд. сокинони ноҳияи тоҷикобод рӯзи президенти ҷумҳурии тоҷикистонро дар фазои суботу пешраф ва дастовардҳои меҳнатӣ истиқбол гирифтанд. сараввал дар маркази ноҳия бо иштироки кормандони ташкилоту муассиса ва хонандагони муассисаҳои таълимӣ роҳпаймоии идона доир гардид. иштирокдорони роҳпаймо бо шиёри овеза ва мусаввараҳо ки бозгӯи хизматҳои шоистаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалии Раҳмон буданд баромада заҳматҳои пешвои муаззами миллатро дар роҳи сулҳу субот ва рушду таҳкими давлати соҳибистиқлоли тоҷикон муҳиму барҷаста арзёбӣ намуданд. ҷамъомади тантанавӣ ки бахшида ба рӯзи президенти ҷумҳурии тоҷикистон ки бо иштироки фаъолони ноҳия бо садо додани суруди миллӣ оғоз гардид. сипас дар назди ҳозирин пейромони фаъолияти шабонарӯзии пешвои муаззами миллат дар роҳи тӯлонию мураккаби соҳибистиқлолии кишвар маърузаҳо қироат гардиданд. иштирокчиён зимни суханрониҳо изҳор доштанд ки бо талошу заҳматҳо ва иродаи қавии президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалии Раҳмон ҷумҳурии тоҷикистон дар арсаи байналмилалӣ ба сифати кишвари соҳибистиқлоли ҳуқуқбунёд шинохта шуда бо шарофати ин шахсияти бузург имрӯз халқи тоҷик дар фазои орому осудаи кишвар зиндагӣ мекунанд. дар чорабини хонандагони листаи касбии техникии ноҳия барномаи адабии худро пешкаши ҳозирин намуданд. чорабиниро барномаи консертии ҳунармандони шӯъбаи фарҳанги ноҳия ки тараннумгари кишвари маҳбуб ва заҳматҳои пешвои муаззами миллат буд шукӯҳу шаҳомати хоса бахшид. дар масъаи давлатии коллеҷи тиббии шаҳри турсунзода бахшида ба рӯзи президент ва иҷлосияи 16-уми шӯрои олӣ ки тақдири ояндаи дурахшони тоҷикистонро ҳал намудааст чорабинии идона доир гардид.
намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри турсунзода ва роҳбарияти муассиса зимни табрикоти хеш қайд намуданд ки мо тоҷикон ки тарихан миллати фарҳангсозу сулҳпарвар ҳастем, зиндагии осоишта, тарзи ҳаёти озоду ором ва меҳнати созандаю бунёдкорона мақсаду мароми ҳамешагии худ ҳисобида ба сӯи ҷомеаи демократӣ, ҳуқуқбунёд ва дунявӣ пеш меравем. шубҳае нест ки мо ба ин мақсади олии худ, яъне бунёди ҷомеаи озод, ватани обод ва давлати пешрафта ҳатман мерасем ва дар ҷомеаи мутамаддин мақоми арзандаи худро ишғол менамоем. фарҳанги сулҳи тоҷикон ва сулҳу суботи имрӯзаи тоҷикистон ифодагари орзуву ормон ва нияту мақсадҳои наҷиби мардуми шарифи кишварамон буда, он чун дастоварди истиқлолияти мо дар арсаи ҷаҳонӣ шӯҳрат ёфтааст. таҷрибаи сулҳофари тоҷиконро тамоми созмонҳои байналмилалӣ ҳамчун падидаи нодири ҳаёт эътироф карда, дар кишварҳои гирифтори муқовимати шаҳрвандӣ дар ҷаҳон мавриди омӯзишу истифода қарор медиҳанд. аз ин рӯ ҳар шаҳрванди бонангу номусро мебояд хоки муқаддаси ватанро пок нигоҳ дошта, ба қадри арзишҳои волои ба даст омада ватану якдилӣ ва сулҳу суботи кишвар бирасад. имрӯз бахшида ба рӯзи президенти ҷумҳурии тоҷикистон бо ташаббуси мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри душанбе дар кохи суруши пойтахт маросими тантанавии ҳавасмандгардонии ғолибони даври шаҳрии озмуни ҷумҳуриявӣ фуруғи субҳидонои китоб аст баргузор шуда, дар фазои тантанавӣ ба ғолибони он мукофотҳои пуливу молӣ ва диплому сипоснома тақдим гардид. шарҳи бештари мавзӯъ дар матлаби навбатии барнома. дар чорабинии мазкур роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри душанбе, вазорати маориф ва илми ҷумҳурии тоҷикистон, дигар вазорату идораҳо, ғолибону иштирокчиёни фаъоли даври шаҳрӣ, омӯзгорону волидайни иштирокчиён иштирок намуданд. дар расми ифтитоҳи чорабинӣ муовини раиси шаҳри душанбе Мавсума Муинӣ баромад намуда, ҳозиринро аз номи раиси шаҳри душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ба ифтихори рӯзи президенти ҷумҳурии тоҷикистон табрику таҳният гуфта, ҳамчунин иброз дошт ки дар таърихи ҳар миллат рӯйдодҳои муҳиме ҳастанд ки бо номи шахсиятҳои бароманди он зич алоқаманд буда, аҳамияти онҳо бо гузашти солҳо ҳамчун сарвати миллӣ мавриди арҷгузорӣ қарор мегиранд. барои миллати тоҷик санаи 16 ноябр аз ҷумлаи чунин санаҳои таърихӣ ва тақдирсоз маҳсуб меёбад. зикр карда шуд ки ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон бахусус асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон соҳаҳои илму маориф ва фарҳангро ки рукни муҳими рушду инкишофи ҷомеа маҳсуб меёбад, дар меҳвари фаъолияти худ қарор дода, дар пешрафти ҳамаҷонибаи он таваҷҷӯҳи хоса зоҳир менамоянд. ба тавсиб расидани амрҳои президенти ҷумҳурии тоҷикистон доир ба баргузории озмунҳои фуруғи субҳи донои китоб аст, илм фуруғи маърифат ва тоҷикистон ватани азизи ман шаҳодати гуфтаҳои боло мебошад. озмуни фуруғи субҳи донои китоб аст дар шаҳри душанбе дар асоси амри президенти ҷумҳурии тоҷикистон ва қарори раиси шаҳри душанбе ба муносибати сазовор пешвоз гирифтани 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон рӯзҳои 2-12 ноябри соли ҷорӣ миёни хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ, донишҷӯёни муассисаҳои таҳсилоти ибтидоӣ миёна ва олии касбӣ, баъд аз муассисаҳои таҳсилоти касбӣ, магистрҳо, аспирантҳо, докторантҳо, омӯзгорон, ходимони илм, калонсолон ва намояндагони касбу кори гуногун бо мақсади баланд бардоштани завқи китобхонӣ, тақвияти нерӯи зеҳнӣ, дарёфти чеҳраҳои суханвару сухандон, арҷ гузоштан ба арзишҳои миллию фарҳангӣ, инкишофи қобилияти эҷодӣ, таҳкими эҳсоси худшиносию худогоҳӣ, такмили захираи луғавӣ, тақвияти ҷаҳони маънавӣ дар сатҳи баланди ташкилӣ доир карда шуд. қайд бояд кард ки дар давраи шаҳри озмуни фуруғи субҳи донои китоб аст, аз 4 ноҳияи пойтахт 260 нафар, аз он ҷумла 133 нафар хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ, 69 нафар донишҷӯёни муассисаҳои таҳсилоти миёна ва олии касбӣ, 4 нафар аспиранту докторант ва 54 нафар омӯзгорон, кормандон, калонсолон ва намояндагони касбу кори гуногун ширкат намуда дар доираи талаботҳои муқарраргардидаи озмун вобаста ба аз бар намудани осори назмию насрии адибони классик ва муосири тоҷик, осори шифоҳии халқи тоҷик, адабиёти бачагона, осори адибони ҷаҳон ва истеъдоди эҷодӣ дар бахши назму наср ва дигар мавзӯъҳои вобаста ба васфи ватан, дӯстиву бародарӣ, хайру эҳсонкорӣ, ишқи поки инсонӣ, тараннуми ваҳдату сулҳу субот ва корнамоиҳои фарзандони фарзонаи миллати тоҷик дар рушду ободии ватан маҳорат ва малакаи худро нишон доданд.
дар натиҷаи холгузории ҳайати ҳакамон 63 нафар иштирокчон аз рӯи номинатсияҳо ба ҷойҳои ифтихорӣ аз ҷумла 11 нафар бо ҷойи якум, 26 нафар бо ҷойи дуюм ва 26 нафар бо ҷойи сеюм сазовор гардида бо диплому мукофотпулии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе дар фазои тантанавӣ сарфароз гардонида шуданд. ҳамзамон 33 нафари дигар довталабон бинобар холҳои баландро сазовор гардиданд бо ифтихорномаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе қадрдонӣ гардиданд. аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ба вазорати маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон ба як қатор нафароне ки дар ташкилу баргузории даври шаҳрии озмуни ҷумҳурияи фуруғи суби донои китоб аст саҳм гузоштанд, бо сипоснома ва мукофотҳои соҳавӣ қадрдонӣ карда шуданд. имрӯз дар муассисаи давлатии телевизиони Сафина вобаста ба натиҷаҳои даври интихобии озмуни байналмилалии Осиё истеъдодҳоро меҷӯяд нишасти матбуотӣ баргузор шуд. бояд гуфт ки ин тадбири минтақавӣ василаи хубе барои муаррифии соҳибистеъдодон буда дар марҳилаҳои баъди он намояндагони дигар кишварҳо низ иштирок менамоянд. тафсилоти бештар дар таҳияи ҳамкоронамон. ба фарқ аз мавсими гузашта имсол ғолиби асосии озмуни телевизионии Осиё истеъдодҳоро меҷӯяд ва ё худ Азия Гот Талантро тамошобинон тариқи овоздиҳӣ муайян хоҳанд кард ва ин имконот барои дорандагони телефонҳои амро куллан ройгон муяссар мегардад. дар ин бора роҳбари Интер Серек Акишев зимни нишасти матбуотӣ дар шаҳри Душанбе иттилоъ дод. ӯ гуфт ки навоварии дигари имсола пахшу сабти пурраи барнома дар интернет аст ки то ин замон ин имконот ҳам барои тамошобинон дастрас набуд. яке аз ҳадафҳои ояндаи Интер васеъсозии миқёси давлатҳои иштирокчӣ маънидод гардид ва дар ҳамин пасманзар иттилоъ доданд ки имсол шумораи иштирокчиён аз 4 ба 5 давлат расонида шуд. маҷмӯан Азия Гот Талант платформаи муносиб барои роҳёбӣ ба санаҳои бузург ва муваффақ шудан барои соҳибистеъдодон маънидод гардид ва масъулин аз истифодаи дурусти ин имконот аз ҷониби соҳибмалакаҳои тоҷик гуфтанд. зимни нишаст ҳамчунин аз раванди ба қайдгирии имсолаи иштирокчиён ки аз Тоҷикистон оғоз ёфт иттилоъ дода иброз доштанд ки барои иштирок дар кишварҳо имконоти зарурӣ барои соҳибистеъдодон